дар шаҳри бухтар фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон раиси шаҳри бухтар бародзода файзулло баргузор гардид. нахуст меҳмонон аз намоишгоҳи оростаи намояндагони ташкилоту муассисаҳои шаҳр дида намуда ба ҳунари иштирокдорон баҳои баланд доданд. зикр гардид ки лола рамзи зебоӣ ва ҳусну назокат аст ки дар атрофи он даҳо падидаи фарҳангии дигар арзи вуҷуд мекунанд. боиси хурсандист ки дар баробари дигар ҷашнҳои фарҳангӣ фестивали сайри гули лола бо ташаббуси пешвои муаззами миллат дар тамоми шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурӣ роҳандозӣ гардидааст ва имрӯз бошад даври шаҳрии фестивали мазкур дар шаҳри бухтар баргузор гашта истодааст ва дар баргузории чунин фестивал имкон медиҳад ки ҷавондухтарон ва занону бонувони мо рӯ ба фарҳанги миллӣ биёранд, либоси миллии худро пос доранд ва чӣ тавре ки дида истодаем дар даври шаҳрии фестивали мазкур аз кӯдаки хурдсол сар карда то занону бонувони ташкилоту корхонаҳо низ ба бар куртаи миллӣ намуда дар чунин як боғе ки пур аз гулҳои лола шукуфтааст сайру гашт намуда истодаанд. лозим ба ёдоварист ки фестивали мазкур дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади вусъат додани корҳои ободонию бунёдкорӣ ва созандагӣ дар шаҳру ноҳияҳо ҷамоату шаҳраку деҳот маҳаллаҳо ҳамзамон ҷиҳати ташвиқу тарғиб ва дастрас намудани таҷрибаи пешқадами гулпарварӣ эҳёи анъанаҳои миллӣ оммавӣ гардонидани суннатҳои беҳтарини миллӣ ҷалби бештари сокинон ба корҳои кабудизоркунию хуррамгардонӣ баланд бардоштани завқи зебоипарастӣ фарҳанги шаҳрдорӣ сатҳи маърифати экологияи сокинон тозагӣ ҳифзи муҳити зист ва бунёд намудани гулгаштҳо баргузор мегардад. барномаи консерти аҳли фарҳанги вилоят идомабахши фестивали мазкур гардид.